дар Ла Лигаи Испания ҳам мумкин буд ин ҳафта унвони қаҳрамонии мавсим маълум карда шавад ва баъд аз пирӯзие ки Барселона дар баробари Осасуна дар сафар дошт, эҳтимол мерафт дар сурати имтиёз аз даст додан Реал Мадрид ҷоизаи қаҳрамониро ба Барселона супорад. Аммо тавре мо дидем дастаи шоҳона ба ҳар ҳол ба ин чиз розӣ нашуд, махсусан Винисиус ва тавонистанд онҳо 2-0 дар баробари Эспаньол пирӯзӣ ба даст оранд. ҳоло атрофи бозиҳое ки пешсафони ҷадвали мусобиқа дар Ла Лигаи Испания доир карданд муфассал истода мегузарем. Нахуст дар бораи бозие ки Осасуна бо Барселона барпо карданд биёед ҳарф занем. Тавре мо дидем дар сафар ин ғалаба ба даст омад бо ҳисоби 2-1, аммо агар рафти бозиро таҳлил кунем, Барселона он қадар имкониятҳои зиёд ба вуҷуд наовард ва танҳо дар поёни ҳамин рақобат баъзе тағйиротҳое ки Ханси Флик кард таъсири худро расониданд. Махсусан дар голи якум чӣ тавр партофти головаро анҷом дод Решфорд ва мо голро дидем аз сӯи Левандовски. Сипас футболбозе ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон омад, Ферран Торрес гол зад. Умуман ҳар се голе ки дар ҳамин рақобат буд дар даҳаи поёнии рақобат дида шуд. Барселона баъзе аз бозигаронашро себ доранд ва шояд яке аз сабабҳое ки бошад онҳо ҳамин бошад ки баъдан дидем ки дар поёни рақобат пирӯзиро ба даст оварданд. Аммо муҳим ин аст ки Барселона тавонист ки соҳиби 3 имтиёз гардад ва макнун онҳо боз ҳам пештозиро дар зини аввали мусобиқа идома медиҳанд, боз ҳам шонси қаҳрамонии онҳо рӯз ба рӯз бештар мешавад ва мебинем ки баҳри қаҳрамонӣ аллакай як имтиёзи дигар кофӣ аст то Барселона тавонад ки ин мавсим дар Ла Лига ба қаҳрамонӣ расад. Умуман агар аз лиҳози бозӣ назар афканем, дар ин бозӣ бисёрам хуб бозӣ карданд шогирдони Ханси Флик, махсусан дар нимаи дуюм онҳо бозии хубтару беҳтар нишон доданд ва махсусан он партофте ки Маркус Решфорд дошт, бибинед ӯ чемпионатро дар ихтиёри худаш нигоҳ дошт ва баъдан пас аз чанд соние ки Левандовскиро мушоҳида мекард, рост тӯбро ба самти ӯ ҳаво дод ва бошад бо сар тавонист ки тӯбро ба дарвозаи рақиб занад. Баъдан боз бо гузашти чанд дақиқа аллакай мебинем ки боз голи навбатӣ ба самар расонида мешавад аз ҷониби Ферран Торрес ва ба ҳамин тартиб Барселона 3 имтиёзи бисёр муҳимро ба даст меорад ва чуноне гуфтем акнун танҳо як имтиёзи дигар лозим аст то Барселона ба қаҳрамонӣ расад ва чанд даври дигар боқӣ мондааст ва ин як имтиёз фикр мекунам ки барои ба даст овардани он Барселона дар идома мушкиле намекашад ва метавонад ки ба осонӣ қаҳрамон низ бигардад. Бале, масъалаи чемпионшавии Барселона масъалаи вақт аст. Бале. ва агар ки бубинед дар бозии оянда қаҳрамон шавад, дигар ба 10 сол 20 сол мухлисони Барселона мухлисони Реалро таъна ва маломат кардан мегиранд, вале аз лиҳози равонӣ мушкил аст гуфтан ки Реал Мадрид метавонад ба ин чиз иҷозат диҳад. Масъала аммо эл классикоро ҷолиб мекунад. эл классико ба инам ба ҷолибият ниёз надорад, ҷолиб аст. Масъала медонед чӣ масъала дигар аст, инҷо охири мавсим аст, ҳам барои мураббӣ пешниҳоду идеяҳои ҷолиб, роҳандозии тактикаи хела гуногун, тактикаи алтернативӣ дар набудани бозигарон асоси мушкил аст. Тасаввур кунед Ханси Флик бозигаронро ба майдон меорад ки чӣ қадар бозигарон ҷароҳат доранд, канорҳо аз ҳар ду тараф холӣ ҳастанд ва дар пеш ки мусобиқаи бузурги 4 сола моро интизор аст, на ҳар бозигар мехоҳад ки таваккалкорӣ кунад дар охир мавсим ҷароҳат бигирад ранги Хави Симонс. Албатта онҷо Тоттенхем ба дил хонафар ниёз дорад. бубинед вазъият чунин аст ки бозигарон ҳам намехоҳанд ки дар бозиҳои боқимонда ба майдон рӯи рост бароянд ки ва имконияти иштирок дар ҷоми ҷаҳонро бо мунтахаби миллӣ аз даст диҳанд. Ин масъала аст ва барои ҳамин офарин бояд гуфт ба Ханси Флик ки дар чунин вазъият ҳам пирӯзӣ ба даст меорад. Барселона дар ҳамон вақти соз буданаш ба қавли аз Осасуна дар майдони худ шикаст мехӯрд. дар ин ҳолат барои дастҳои ки бозигароншон дар тимҳои миллӣ нахоҳанд буд бартарӣ меорад, вале барои дастҳои топ мушкилои иловагӣ эҷод мекунад ва Левандовски бояд гол занад ки ӯ бо эҳтимолияти зиёд аз даста меравад, хайрибоди хуб бояд дошта бошад. Решфорд бояд фаъолиятшро нишон диҳад ки тақдираш номаълум аст ва мушкил аст гуфтан ки ӯро ба мунтахаби Англия фариёд мекунанд ё не. аз ин лиҳоз албатта ки Барселонаро чӣ гуне ки мо инҷо гуфтем тақдири қаҳрамонӣ талаби вақт аст, валекин аз як ҷониб барои қаҳрамонӣ мубориза бурдан ва гирифтани он дар бозии Эл Классико ина масъалаи нангам ҳаст. бубинед онҷо бояд бо тамоми нерӯ ба майдон омад ва бар қасди мухлисони он тарафи душманон бояд ки дар ҳамон ҷо мусовӣ кард ёки пирӯз шуд ва дар ҳамон ҷо истиқбол гирифтан гирифт ва ин чиз андак як сарбории иловагиро эҷод хоҳад кард ва ман фикр мекунам ки инҳо ҳатто метавонанд он бозиро қурбон кунанду баъдан дар даври дигар ҳам тавонанд аз он қаҳрамонии худ истиқбол гиранд.